ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаматонда субҳ бахайр. ман дар шаҳри Оренбург қарор дорам, аэропортда. ман такси кати омадам, сочи рафтаистам. соати 7 регистратсиям сар мешавад, соати 9 палиётай, соати 4 айхона буромада будам. азбаски ки хонаи мо айҷа бениҳоят дур. ана тамошобинони азиз, ҳозина ки айҷа такси фуроват рафтаистам. чӣ хел зебо кадиана аэропорта барои соли нав. дар ҳаққи мо дуогӯ боша ки ман тезтарак рафта хонаи ба дилма ёфта харидорӣ карда тез пеши фарзандакон биём. багаж надорум, якта лухзак дорум дар кифтам. ҳеҷ камая дар уҷа пешвоз намегира. соатои 9:30 ҳамуҷа саҳарӣ мефурам, ягом гостиница, ягом ҷо мерам. хулоса аяк лав хонаҳое ки тамошо кардагиму отметка мондагим, иншоаллоҳ аяк лав дидан мегирам, тамошо кардан мегирам. ана мехе кӯдако қати апам шуш кати нигоҳ доранд ҳардушо. ман шаҳри Сочи интихоб кардам ки мақсад я шаҳри гармтарак бурам. ранги Тоҷикистон айда пагодаша тамошо кардам. баъд хай худованд ҳамара соҳиби хона кина, хонаҳои ба дилаша зурум ки мераса ҳамуҷа рафтаистам. агар намерасид мақсад ҳамиҷа мемондум. ана дар Қуръони Карим ҳам омадагие ки зуруд ки бираса мошини кӯҳната нав ку, хона кӯҳната нав ку. ана ҳамида мо ҳаракат кардастем барои беҳбудии зиндагимон, дигаргунии зиндагимон ҳаракат кардастем ки бо хубтару беҳтар зиндагӣ кунем. мақсад бо уҷа бурам кӯдакоя обязательно мачида хонданда ана бо шаҳри ободия мақсад чем даи қишлоқ шиштана ҳамаи ҳаракатомон ки фарзандаи мо барои ҳироси ҳидоят биёванд, барои ҳаминая ки ояндашон хуб шава, барои ки фарзанд ин ҳам як неъмате ҳаст ки баъди сари мурдан там бигем дафтари аъмол пӯшида намешава. хуб ки тарбия ёфтан бо ҳамун хубишонам як давлати калон барои падару модарам. ана мехе ҷои чихе хушрукадиан ях кадам либосом тунакай азбаски самолёт бо шаҳр гарма ғавз пӯшидагӣ нестам. тунак пӯшидагиё либосом тунакай. ана мехе ина аэропорт Оренбург. ҳоли пештар бурам бо видео мекунам. ана ин зебогиро бинен ки мошоаллоҳ беҳтарин зебогӣ кадиан дар назди аэропорт. ҳамчу як де манзарачаи зебо кадиан. чӣ хеле фасон, мошоаллоҳ. ина аэропорт худаш одамо рафтестиян. ма бошам худ ба худ гав зада. ина аэропорти Оренбург. тамошобино короче рейс ма отменид кадан, обед дамондан, соати 9 саҳарӣ буд. яки обед кадан, такси файрод кадам, салавой омадам, самбусаи сир дедони якта гирифтам. ман салёния нағз мебинам. ана салёни чой гармак. тамошобино 4 соат задержка шид самолёт мо 9 мерафт, 1 шид соат ира бинен. ба худо нафасгир шидем 4 соат дарони аэропорт ку мардем аштана инам қадар одам. намедонам чӣ ба ин қадар задержка шид. пастаян ана ки бахшиш пурсидам. инам ҳама дромадистажа ман дилам сусрега гармида шиштана. бо ито либосум тунук буд, нафас набуд, да просто зал беҳад гарм буд. бо тим боли столовой буд да пешмон. ба ҳаққи мо дуогӯ боша, кози мо мешнем. тамошобино ина ман шиштам. багажорам уже загружать кадам. иншаллоҳ ҳози где-то 20 минут пас ба фикрам падёд мешавад. Худо хеле насоқ саломат рафта расем.
جوراودی نمیدونم. Самолет Моники Майдак. Самолете внутри России. جادو قبارف نبده. طرفای مدخل خیلی هست در اون جایی. 3 ساعت روی داخل مو اینجا ای اریمبورگ. و می اهمیت دادیم اصابی طرفای همین ایرپورت داد. و پیش کمای برف почتی نیست برف. Sochi 10 градус гарма, جا افتوه جا градус شرنگی تاجیکستانی خدمونه انا تماشابین ما فرامدیم به هوا گرم 14 گرادوس گرم این افتابوس تماشابین ایرپورت برامدیم دست کمین کشتگیم خلاصه دو ایرپورت اریمبورگ دو کوارتیر را زنگ زدم ابیاولینده گفتن که ممکنه ایروز باخری حال 18 دوران زنگ مرازم کم تردن بگیرم ماشاءالله خوشرگی جرقمی چیرش روی انا این درخت ریزه کس نشونه بینه این ایرپورتش این تاکسیوش ماشینشتم در بری نمیدخته این مایم خشرو پشیدگیم
شیشتم تاکسی را نه تاکسی ماشین خشر تاکسی هوا به حد گرم خشرو هوای تازه مشابه خیلی شهر دیدن ماشاءالله اینجا آمدم من تاکسی کتی وستочный تاشکند شمش دسته بیجه هوا کم شمالات بگشت انا شهر سوچی انا نگاه چشم رنگی باید درخت عربستان тамошобино холостани хеле люля заказ кардам қати авашной нарезка якта чой гармак барои ман ишчои таом барои касоне ки худ ҳастанд барои шумо низ ҳамчунин тамошобино ай ташкент биромадам хулоса чой пой хурдум гостиницара брон кардам ҳозир мерам такси файрод кардагим бидета 7 минут пас такси мебиёя ина ҳамаи ҳамун хондагиём ба кор рафта мақсад як шаҳри дига омада хидмагум накардестам ҳамин қашт барои ман як давлата лекин вапши хидмат намегум дар як шаҳр дига мегум ки тоҷикистон рафтам ранги дар тоҷикистон чиқа бепарво мегаштам ҳамқа гаштестам هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين ассалому алайкум тамошобинони азиз хуш омадан ҳама каса ба канали мо имрӯз дуюм рӯзи мо дар сочи бигем хай гостиница рафтам я суткаш 1300 рубл будай се рӯза сразу бигем пулша споридам шав борон борид омадам хаста будам хоб кардам ай хоб сештам хестам намозакома хондум бомдода жират кардам бомдодам хондум соат ниҳоли 8 сари нашида биромадам хай шаҳри спокойнишка ҳеч када кордор нест ҳаво гарм наман чӣ пӯшидагиям якта коржинкачи тамом 14 градус гарм ана ака ҳоли яду ҷо договор кардагием барои хона дидан чам секса мегум ки ҳаво иҷо хушрубда ягон заминӣ бигирам гуфта ҳамина фикр шуда рафта тамошо када рафтаистам просто приятно раҳ гаштам бовар кунед бе ягон встреча биромадагим айхона яду агентстваҳо каси гап задам ана иншоаллоҳ гирифтмам ягон ҷои хотириш нест иншоаллоҳ через на тай рӯз ҳамаша проверка када мегирам шаҳри дилкушод даш дар россия монанд нестай инаи самокато мондагиай ана пулша меспорӣ через телефон ай ба фикрам ҳай мекунӣ мекардӣ не ки ман ҳай када наметунам ана ҳамаш фасон намеги дар шаҳри россия мегем кинои туркӣ пештар моям тамошо мекардем дар киноҳош буд да киноҳошо тамошо мекардем кӯчаҳош ҳам хеле буд меги ки ягон шаҳри турсия гашта бошӣ ё ки ягон шаҳри арабистон дар дарахтош монанд мекунӣ инам хай барои ман барори кор барори рӯз хай ба кӯшиш мекунам дар давоми рӯз киҷо мерам чӣ кор мекунам навор кунам инам хай
тамошобино ина домошона бине ҳол мак чиста сиёнка дорум ҳол ма ягон ҷо нарафтам ина боға чия иҷа кӯйқа бигардем гилакошона бине машаллоҳ беҳтарин ҳоз ма ягон каса мегӯ мара иқа видео кад мегӯ мара иқа видео када ҳами боғо дарахтоша бине манзараша бине тамошобино 1.5 соат шуда ҳами шаҳро гашта истам пеши вокзал омадам ина ҷодам арча соз кардиану ина иҷа пеши вокзал будай одам бисёр ина кругима чихе хушрӯ тамошобино пятёрочкаш даромадам ки нархи наво чихе боша нархи навош ҳамун нархи наво ягон изменения несте масалан ина тухма мегирем ку ҳамун нархе макаронорам ҳамун нархи шаҳри хидмона ин 74 сум 50 сум инам халия ягон изменения нест ина ор яли килоаш 44 рубл ина руған 73 сум даже я литраш ҳаст ина ҳамаш ҳамун нархо ягон изменения нест ина ҳоз йогуртоша мебинем просто рафтан ки иҷа шаҳри гармай шаҳри хушрӯвай қиммата ма ҳоли давно уже бигем ки а йогурт биромадагием активи мехарам ҳози бинем активиш ҳамун нархаи активи мегирам фақат ман ҳози кӯдаком дая намехӯранд дига йогурта сештага бо чира нишонтон бутам ҷа нами ҳами айми ман пешар бисёр мегиртам ҳами 140 курасанам ҳамун нарх на ҳами 64 рубл ай ҳами ду вақта бисёр мегирифтим ҳамун нарх ягон изменения нест да нархо тамошобино ова бинем мошаллоҳ калониша бинем бисёри бад нестар ай ҷиҳати ба фикрам зимистон буданаш лекин вая аҷоибот мошаллоҳ ина ма дар пеши ов хехшро ай тамошо штер намеши тимболи ая шаҳре ки биёи ки пури барфа я шаҳре ки ҷои гармӣ биёи ябне чи хехшрова тамошобино мошаллоҳ ова бинен паррандаҳоша бинен паррандаҳо ич боша кафтар боша ранги мурғовӣ шино мекуна ина исуда беҳад бисёра ҳоли усуш буранда видео кунам беҳад бисёра аҷоиб анҷаби мошаллоҳ иёра бинем хи қа хушрӯчая не саб сафеди так тоза ҳаст калони ова бинем ҳамаи ҳами расходое ки мақсади нами сойчи омадаистам нами кӯчаҳода гаштаистам чи хеле форидаистам ма мехӯрам мегардам бовар кунен накунен ина телефони дигари да даст май ба ин телефон кор мекунам ина ҳамаша ма шумо да нишонтим ма ба ин телефоном кор мекунам коча я даста қин ҳуй каданаш ази телефони дастангим айфона ма назар кунам ина духтарои азиз ина телефони мара дидем ина группаҳом ина телефони маҳа телефони корим аяклав кор карда да телефоном аяклав ба инаш видео карда барои каналам ду телефона кор кардастам корои ма ҳардуш да дастам мошаллоҳ беҳтарин ина хушбахти аинда зиёд намешавад кор дар хона ҳардушам ба ин телефон ман кор кардастам ба ишам кор кардастам аяклав мотиватсия додастам духтарода ҳамаш расходи компания фаберликай мара дар зиндагӣ ягон каси як копеек ёрдам намекунад шавҳарам вабше ёрдам намекунад гуфтам ами як се бор пасёбиҳои кӯдакоя гузарон
3 بار خطا نکنم 13000 فاطمه دا میگذارم محمد مصطفی دا نمیدونم چند سال میگذاره ایش ما کورسی نیستم 3 بار من دا 15000 گذروندگی یک بار 16 اوگوست درجه محمد 5000 گذروندگی آمین الله اکبر 2000 دیگه دستش مونده بودم 7000 دا محمد یا تلفن خریده بودم تمام دیگه باقی مونده زندگیم که یا صدی که کودکا 5000 ماهشته ای هردش محمد مصطفی فاطمه و مصطفی را دوونی مزاری 5000 پلی صدیق میتیم اکه مکتبه میدونن پرازنیک این ایوای هر روز پول میگن راست خدا خوردن بگیم که گلی چیزی را فرزنده میخرن کمونال که خونه 6 نیم هزار هر ماه میسپارم خونه ای خود من باشه پلی اوسویت همشه مثلا این شهر به شهر گشتنم راست خودم با انشالله با کمک دستی کمکم الحمدلله شخصانی که میشناسم میدونم خیر کردستم رسیدسته همش ده به حساب شکرانه الله همش فیض و برکت کمپانی فبرلیک باور کنه انا ای بسیاریش گفتم که این اینجا ده بسیاریاش ده اینجا بودیان نمیدونم اینو میفرنده چی باشه که این ده کامنتاری بنویسه راستیگه من نمیدونم خودم تا قد اینم جا کجا به کجا گشته استم نویگاتور که نگاه کده هاز یگم وای میرم بستاچنی کوخینی رفته یگم چی میخورم انا بعد کوارتیر بینی سر میکنم چسبیدم اول کوارتیر را میبینم بعد خانه زمینی را انا میخوام منظره را بیم انشالله بهترین منظره تماشابینان نویگاتور کتی زده آمدم کوخنی تاشکند یافتم زکاس کدام میشنم میخورم با میرم درش